Салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтеҷӣ. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе, бозори Корвоноптовӣ қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои ҷома, одеял, простынь барои спальни, инам хеле чизҳоро гап мезанем. Дӯстони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед, я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархҳои ягон чи дар кор боша, ба комментария нависед. Ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат, ай шумо боше якта лайк. Дӯстони азиз, рафтем. Метри 65 сомон, акаҷон. И чанд метре худаш? И баландиш 3 метре, баракиш 50 метр мешава, ки рулон кати мешава. Вобаста ай размерош мешава, акаҷон. Мисол, ҳамо хонаро размериш дар кор мешава. Чанд ҳамо объёми хона, баракиш чанд боша, ҳамо нигоҳ карда мезаниш. Ягон нархш фарқ мекунад аз иҷада? 80 сума дора, 85 сума дора, 100 сума дора. Мисол? Инаи моделош, акаҷоном, ҳаста 85 сум, инаёш ҳаста 85 сум, инаёш ҳаста, ака, 100 сум метраш. Инаи моделош ҳаста, акаҷоном, бо ҳаста 55 сум, 60 суми. Камтар бардор. Хоб, инаё бо ҳаста 55, акаҷон. Кадомаш? Инаи моделако. Бо ҳаста инаи ҷа, ака, 30 сума дорем метрош. Бо 40 сума дорем, акаҷоном, инаи парада. Инаи модело 40 сомон, акаҷон, ина метракош комбахтӣ мегӯям, сифатҳои комбахтӣ. Ина однотоновый модело ҳаста, софта, акаҷон, метри 35 сумида, акаҷон. Однотон? О, я ранг, ина я ранг. Фаҳмиди, акаҷон? Ин ҳами турако, акаҷон, метриш ҳами 25 сомон, ай Туркиян, ака, сифатҳошон созам. Мисол, баландишон 3 метр бошанд, хеле бараки метракиш 25 сум айда. Ҳаста 50 сумида ҳаста инаи моделако, акаҷон. 45 сумида ҳаста моделои фасон. Ёш? Инаи модело кубикчака ҳаста бо. Ё чандая? Метриш 45 суми, моли туркӣ. Ина ё Китай, акаҷон, ина. Ё ҳардушон? Метриш 30 суми, акаҷон. То куҷора? 30 суми нам ё сар мешава, акаҷон, 30 суми. Ё чанд сум гуфтӣ? Пол инами комплектҳо ҳамаш 30 сомони, акаҷон. То охирша 30 сомон. Ҳамон ози 1 метр гуфтестин ку, ҳамона хеле тайёр карда, инамин чизоша мондан да ина. Як комплект, акаҷоном, мақсад, мисол, як хонада як тирезаву як дарда мешава, 750 сум мешава. 750 сум мешава. Агар бе комплект вай боша, метриш қати, метриш қати чанд? Метриш қати 85 сум шуда. Ёши? Ёш, акаҷон, метриш 85 сум, як комплект, акаҷон, 750 сум мешава. Ин модело ҳама гилошон фақат фарқия дора, тамом, акаҷон, фаҳмидӣ? Гилошда фарқия дора, тамом. Ёрам мефурӯшин донаки? О, донаки мефурӯшем. Донаш чанде ё? Донаш 50 дирама дора, донаш 1 сума дора, донаш 2 сума дора. Ин ҳами простаякош ҳаста, ин ҳамҷо, акаҷон. Ин якумгия? Салафанда? О. Ин ҳами моделош 50 дирам. 50 дирам. О. Ин ҳами модело рангдорош ҳаста, акаҷон, 1 сомон донаш, 2 сомон дорем, ина гилдорош ҳаста, акаҷон. Ин ҳами 2 сомон? О. Ин комплектош ҳаста, акаҷон. Як комплект як хонада мешава 900 сом мешава. Як дару як тиреза? Як дару як тиреза, о. Ёшам? О, ана ва ёшам. Гилиш да фарқиям дора, рисункаш да фарқиям дора, тамом. Нархш як хеле? Нархиш як. Раҳмати калом. Ана ё чанде, ака? Ин дути якуманги ку, ака. Ё 260 сомонан. Инаи семанги 280 сомонан. Чорумгиш? Чорумгиш ҳам модели ҳамия, фақат рангош фарқ мекунад. Мақсад, наиш ана молочная, инаиш коричневая, ака. Ин моли куҷое? Ё Узбекистонан, истеҳсоли Узбекистон, ҳар чор Узбекистонан. Бо ин моделош ҳаста, масалан. Пахтаги дурнуша? Ё дуруст синтафон доранд. Ана ё? Ё ҳамаш бори Узбекистонан. Фақат на ин моделош ҳаста бори Хитоя. Яъне одеял худаш бамбука. Ана ёш ана бори Хитоян. Нархош ая логаз. Ина ёш 220 сомон, ами коричневый сар кадаги то ина ҷара 220 сомон, ҳамаш як чизан. Фақат ҳамин рангошон фарқ мекунад, материалашон яган. Ҳамаш истеҳсоли Узбекистонан. Ман ин моделҳо ҳастанд, ҳар Хитой намеёш. Масалан, не сортҳои пастан, не сортҳои нағзшанда. Ин ё 280 сомон, ман ёш 450 сомонан. Ин моделош. Ё сортҳои нағзан. Ё еми нархе, ё? Кадомиш? Ина мино. Ин ё 250 сомонан. Ям дуруст синтафон доранд. Ям бори Узбекистона. Така хитоиш бо қиматтарак нисбати бори Узбекистона да. Ана ду халат дорад, 4 полотенца дорад, истеҳсоли Туркия 380 сомона. Пас арзонтар гишам беда. Хоб ин яктаган як халат дорад, 3 полотенца ва 200 сомона. Ҳар се. Мақсад неш дута полотенцаи савна дорад, дута полотенцаи лицевой дорад, ё полотенца халат надорад. 280 сомон турецкия. Ба иш ҳам ду халат 6 полотенца собун дорад, иш 450 сомон. Покривал, простин, 4 наволочка. Моли Туркия 600 сомона. Рангош ҳаст мақсад. Нешам 600 сомона. Мақсад иш пахтага, иш ласай. Чизе ки ҳамешам дорад, ҳамеша ҳам дорад мақсад. Хуб, ва иш простин пододеяльник наволочка ниё 150 сом сар мешаванд то мақсад 300 сом, 400 сом. Бо турецкий ҳаст 600 сом, 550 сом. Вобаста сифатшон фарқ мекунад. Ин дастархона ниёш. Дастархонаи турецкия 500 сомона. Ин турецкий ҳаст. Як вобаста бо качествашон бо мақсад нархҳошон паст баланд мешаванд. Иш инчам дастархона. Ин 350 сомон. Бо ҷаста 400 сом аст. Бо мақсад бо хитоиёш арзонтаракан. Ин 600 сом иш. Бо материалаш нағзтаракан велюранда турки тоза. Хуб, бо ҳамёр аст хитоиш арзонтарак ҳастанд бо. Ана ё чи? Ё простин пододеяльник наволочка постель ниё. Ё 250 сом, иш 280 сом. Ман ё 180 сом. Вобаста сифатшон фарқ мекунад нархошон. Ё машина нарханам рафтагӣ. Баъд не модел ҳастанд, ё мақсад болош ласай таги сатин. Ин 350 сом ҳамер бо арзонтаршам дорем. Сифатҳои нағзшани ёш. 350 ман турецкий постель ҳастанд. 550 сом. Инаш бори Хитой 400 сом. Ишам 450 сом. Ин турецкий аст 550 сом. Я фирмаошон фарқ мекунад. Ёш халат ҳастанд. Ду халат дорад, 6 полотенца дорад, сифатҳои нағзша 1200 сом, инаш арзонтар буд. Ёш 700 сом. Ям борои Туркия. Я аз хайм постель бол аст, сифатҳои нағз бу. Инаш 450 сом. Простин тай простин қайтаи пододеяльникиш сатина, болои пододеяльникиш ласа. Айне бо фосфор даста шав дагалош гирон мешидагӣ аст. 150 сомон. Ама рангош ҳаст ин. Рангои фасон фасон дорад, ё фосфор доранд, шав дагалош гирон мешаванд. Хоб, бо чӣ хай покривало аст ка болои диванда. Ай покривало ҳастанд, покривали болои диван, ин мақсад модели ихмона истеҳсоли Тоҷикистон иш. Иш 500 сомон. Ва ин турецкий аст 650 сомон. Ҳамин 650 сомон боло анда бо қиматдош бо қиматтаракан 800 сом аст. 1000 сом, 1200, 1300 бо қиматга 1500 онака. Вале туркиян сифатшон нағзан. Ё ҳам чизон? Ҳо, ё ҳам моделам. Вобаста сифатшон нархошон паст баланд шидан мегирад. Иш курпоя нака. Курпоя дуруш чӣ дорад? Пила доранд. 300 сом. Ё хитой ман ёш российский. Ё чанде? 300 сом. 300 сом. Ё ду синтаҳо надорад, ду пила дорад силикон. Ман ёш ҳаста ана дуруш синтафон доранд бо российский 250 сом. Мо 100 сомон. Инош 120 сомон. Инош 170 сомон. Ино дасти ду 250 сомон. Ин размерош фарқ мекунад? О, ин размер қати, ҳамаш размер қати. Нархаш як хел? Як нархаш фарқ мекунад. Ин дасти дуза, ин компютера. Барои ҳамон ин як дасти дузаш қиматтаракан. Бо ман инҷа дорем 350 сомон дорем. Бо 380 сомон дорем. Хай мувофиқи таби дили худтон. Хоҳед қиматтаро то 400-500 сомон дорем. Ин занона, ин занона, ин занона. Занонҳо 120 сомон. Мана ин компютерия 170 сом ҳар расцветка дорад. Ино ҳар расцветкош ҳаста. Чанд сом гуфтӣ? Ин 180 сомон. Ин расцветкош ҳар хела, ин расцветкош. Ин расцветкош бисёр. Тамом? Навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Ё номерашонро намондан дӯстони азиз. Просто нархҳош як бор фаҳмидед. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед дӯстони азиз. Ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк. Саломат бошед.